азиз, мехоҳӣ дар ширкати бонуфузтарини Корея дар хона нишаста тариқи телефон кор ва фаъолият намоӣ? Пас ширкати Атомӣ маҳз барои шумост. Дар ин ширкат шумо аз маҳсулоти сифати аввалиндараҷа истифода мебаред ва музди хуб ба даст меоред. Шароити кор бениҳоят осон аст. Хариди маҷбурии ҳармоҳа нест. Дар 6 моҳ шумо як маротиба ба маблағи 250 сомонӣ харид мекунед. балҳои шумо ҳеҷ гоҳ намесӯзад. Шумо аз зинаҳои корӣ намеафтед, фақат ба пеш ҳаракат мекунед. маҳсулотҳои ширкат на танҳо ороишӣ мебошанд, балки дору, витамин ва дигар маҳсулотҳои табобатӣ. аз ҷумла маҳсулотҳо барои табобати бемории диабети қанд, витилиго, псориаз, барои шахсоне ки мехоҳанд вазни худро кам кунанд ё ин ки резиши мӯи худро қатъ кунанд ва ғайраҳо. ширкат дорои сертификати ҳалол ва GMP мебошад, яъне стандарти байналмилалӣ дошта. музди кор бениҳоят баланд аст. барои маълумоти бештар бо мо ба тамос шавед.